салому алайкум дӯстони азиз ва подписчикои муҳтарам. Перевод ба банки Эсхата 1000 рубл 153 сомону 50 дирам. $100 бошад 1240 сомон. Амонатбанк 1000 рубл 154 сомону 70 дирам. 16 апрел Спетаменбанк 1000 рубл 153 сомону 50 дирам. $100 бошад 1220 сомон. Орион банк 1000 рубл 154 сомону 70 дирам. Агар аз приложение осон сум ба Тоҷикистон равон кунед 153 сомон мегзарад дар картаи Амонатбонк. Имрӯз 16 апрели соли 2022. Бонки Миллии Тоҷикистон 1000 рубл 154 сомон. Спетаменбанк 1000 рубл 155 сомон. аз худи Сбербанк агар ба карта равон кунед ба Тоҷикистон 154 сомону 70 дирам мегзарад. раҳмат барои дастгиритон бародаро. ин қадар ки канали моро дастгирӣ мекунед мо миннатдорем ва фикротонро дар комментария бинависонед. морам ҳаракат мекунем ки боз видеоҳои беҳтарина пешкаши шумо гардонем.